Ростӣ, пазмони як дӯст ҳастам, ки аз шаҳри Хабаровск ба Кореяи Ҷанубӣ дидор ғанимат гуфта ба кору фаъолият омада буд. Куҷо шуда бошад, худое накарда бошад, ки роҳгум зада бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Э, ва алайкум ассалом. Дӯст омад, сахт дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. Э, мардаки хуб, ай раҳи дур омадем, бисёр хастаем. Як шав маъруф ягон квартира квартира аст, ягон шумо сер кунем. Э, ту бикиш камерара. Э, бародар, ту зиқ нашав, э, як моҳ суми квартира додага, то моҳи дигар худо подшоҳ. Хай, бинда, бародаро. Бародаро, дар ҳар гӯшаву каноре ки дунё ҳастем, дастгир ва ғамхори ҳамдигар бошем, ки зарраи бошад эҳсоси ғарибиро дарк накунем. Дӯстон, худо нигаҳдор.